Салом алейкум бародаро, хушомадед ба канали Бизнес-Тичи. Мо чӣ хеле ки ваъда карда будем ки ҳар моҳ да сумаи 1200 то 1500 сомона криптовалюта мехарем, яъне ки да як сол зиёдаи 12000 сомон да криптовалюта мехарем. Ва мо ба хулоса омадем ки 12000 не 15000 сомон да криптовалюта мехарем ва нишон медиҳем. Яъне ки ҳар моҳ ба нархи $100 ё ин ки айда боло криптовалюта мехарем. Ва якм видеоро касое ки тамошо накардагиан метавонед дар ин тамошо кунед. Мо да уҷа да хоби харидагӣ будем, да хоби да $100 криптовалюта харидем, нишон додем ки чӣ хел мо харидем ва кадом криптовалютаро харидем. Ва пешакӣ мегӯм ки ин видео мо ягон каса намегем, ё каса тавсия наметиҳем ки бихарен ва мо нишон метиҳем ки то шумо худмон чӣ коре ки худмон мекунем ҳавая нишон метиҳем. Барои ҳам қадар видео тоқа хусусияти таълимӣ дорад. Медорем ринок, мебинем айни ҳол ринок дар чӣ ҳолат қарор дорад. Чӣ хеле ки касое ки медонанд биткоин як да 3 рӯз пеш биё нишон метиҳем. Нархи биткоин ай $46000 ғалтид омад то қариби $36000. яъне ки дар диапазони $10000 бузик аст нархи биткоин. Ва сабаб да чӣ буд ҳозиамаша мефаҳмонем. Сабаб да чӣ буд ки нархи биткоин қаболо рафт, бо сабаб да чӣ буд ки нархи биткоин ғалтид. Биёем мебинем нами ринокай ва биткоин дар омадем. Графикша метавонем полный экран кунем. Биткоин нархаш дар ҷо чӣ хеле ки мебинем соли октябри соли 2020 $10,000 буд ва ҳозир мебинем ки $38000 ва 2 сол пеш агар мехариден где-то 4 баробар сумтона зиёд мекардем биткоин. Ва нигоҳ кунед ки нуқтаи максималии биткоин да соли 2021 $63000 будаги $64000 ва бинем ки баъдан соли 2021 дар охирош дар ҷа моҳи апрел буд ва дар ҷа боша моҳи сентябр октябр нархаш уже $67000 шуд. Ва ҳозир мебинем ки нархи биткоин ғалтидаги аст $38000, $38500. ина чӣ хеле ки дидастен дар нами ай нуқтаи яъне ки биткоин нархаш ай $70000 ғалтид омад то $38000 ва дар муддати на он қадар калон, яъне ки дар 2-3 моҳ нархаш якябора ғалтид, қариб ки як баробар нархи биткоин ғалтид. Ва ҷада ҳозир агар ки айни ҳол бихарем нархи пешинаш бирава қариб ки мо 2 баробар пулмона зиёд мекунем. Барои ҳам қадар мо интихоб кардем ки да сумаи яъне $100 4-5 та криптовалюта интихоб мекунем ва мехарем мемонем места. Мақсади мо мегӯм ки дарозмуддата, яъне ки мо мехарем 1 сол 2 сол 3 сол мемонем места ва ҳар видео монда нишон метиҳем ки допустим чӣ харидем, охири видеои дигарида нишон метиҳем ки допустим аймун суми харидагимон чанд қадар зиёд шуда. Сабаби поёнравиш дар ин буд ки вес ринок поён фуромад ва яъне ки ҳатто ҳамаи фондо поён фуромаданд ва чӣ хеле ки мо медонам маълум айда бисёриҳо мефаҳманд нархи биткоин зависида ай фондо, яъне ки фондо поён мераванд. Метавонем бидроем бинем фондора чӣ хел фондо поён рафтанд, фонди SP500 ё ки дигар фондо. вале хито метавонем бидроем бинем чӣ хел поён рафтагиай ва он вақте ки фондо поён мераванд биткоинам нархаш поён рафтагиай. барои ки айни ҳол бисёри фондо интихоб кардагиан, яъне ки дахчун криптовалюта дабаид кардагиан. Да ҳатто Уоррен Баффет вақташ мегуфт ки ман криптовалюта намехарам, майра намедонам чия барои ҳам намехарам. Не ки ҳозир мебинем ки аллакай фонди Уоррен Баффет имҷа номуша хотирам биромад, фондаш криптовалюта харидагиай. Да яъне ки ай сабаб да чӣ буд ки вай виза мастеркард, яъне ки вайро ай худаш фурӯхт аксиёша ва як компания харидагиай ки вай криптовалютаам хеле сокати сар кор мегиранд. мемонам дар инҷа русша статьяша дароим хитон бинем бихонем. боло мерава нархи биткоин, нархи криптовалюта вақте ки хеле акулои калон дар ринок медоранд криптовалюта мехаранд ба монанди Уоррен Баффет ки состояниашон миллиарда метавонад ки криптовалюта боло бирава нархаш. Барои ҳам қадар мо биткоин оз нигоҳ мекунем ки мо гуфтагӣ мо удов як моҳ пеш харидагӣ будем, дар ин нуқта харидагӣ будем где-то
я моҳ пеш буд, яъне ки дар нархи $37-38 харидагӣ будем ва боло рафт. Бинем ки $46 шуд, $46,000 шуд, қариб ки $10,000 боло рафт. Ва бу поён омад. Мо гуфтагем ки ҳар моҳ мехарем, независит ӯи ки дар куҷои боша нарх. Агар ки ӯзи нарх поёнам бия, инем ҷадам бия, биёен ӯзи ма нишон метем ки чихе нарх агар ки поёнам, допустим ки агар ки ҳози нарх поёнам бия, бози боло бира бу поёнам бия, мо мехарем криптовалюта новобастаи ки нарх поён мия ё новобастаи ки нарх боло меравад. Барои ҳам қадар ҳози мо чанд қай ки мехарем, вақте ки шумо мехарем дар просадко, вақте ки нарх поён мия мехарем дар поён омадагиҳо, иҷа дар ин ҳолатҳо шумо бурд мекунем. Барои чӣ? Барои ки шумо ба скидка мехарем нархи ҳамин криптовалютаро ё ки нархи ҳамин чиза ба скидка мехарем 50%. Допустим ӯзи $46,000 мехаридам, чӣ мегӯянд, вақти поён меомад, уже аллакай ма дар $36,000 метавонистем бисёртар бихарем биткоин. Барои ҳам қадар ма хубтараш ки дар поён мехарам ва любой агар ринок ҷое меравад поён боло, ма харидан мегирам, дакупат мекунам ҳар моҳ, ососта бисёр кадан мегирам портфелимда биткоину дигар криптовалютаро. Ва нигоҳ кунем ки ҳози дар нуқтаи 38.56 нархи биткоин ва ида иҷа ёро зудалид мекунем. Нигоҳ кунем ки зина ки чӣ буд, галаваи плеч шидагӣ буд, ай рӯи анализ, технический анализ, ҳамин хата уже аллакай ки бирид. Ҳамин вақте ки бирид, мо ози гуфта чӣ хеле ки ваъда додагӣ будем ки кам-кам ягон дар бораи чӣ мегӯянд, дар бораи технический анализ ягон чӣ ёд метиҳем. Ва ин ози агар ки хат бикашем, мо хат бикашем нишон битиҳем ки урвини ина чӣ хеле ки мебинем, ин урвин поён омадагиай, уже нигоҳ кунед, галава плеч шидагиай, айнамҷа боло меравад далши нархи биткоин. Не ки бо мегӯм ки ягон совет неста, ма просто рӯи опити худам мекунам, метавонем ки мисол истифода барем. Не ки ман тутана мегӯм ки бихарен, мумкин ки или некай, мумкин ки поён бия нархаш, барои ҳам қадар хитондуроен бинен анализ кунем бихарем. Ва мо ози биткоин мехарем да сумаи биёин мехарем, да сумаи $50 биткоин мехарем. Нишон метиҳем ки чӣ хел метавонем бихарем, шуморо метавонем интихоб кунем. Нигоҳ кунем, ценаи нархи биткоин ҳамин қадаре, количестваш мо да нархи ки $50 мехарем. вибр мекунем, дар инҷа лимитни ордере маркета вибр мекунем, 50% сумон мехарем, яъне ки 0.001 биткоин мешавад. 50% сумон мехарем ва купит мекунем. нигоҳ мекунем ки аллакай мо харидем дар $50 биткоин. Дем чизе ки вибр мекунем эфириум, аллакай даромадем интихоб кардем эфириума ва ози калонаш мекунем. эфириума мебинем ки нархи эфириума ин ҳол дар нуқтаи $2886 қарор дорад ва нархи ҳама баландаш $4868 шидагида. мо анализ кардагем ки аллакай нархи эфириум нигоҳ кунем ки коридор омадагиай, чанд қа боло шидагиай, дар нархи пешинаш бо омадагӣ поён омадагиай. нигоҳ кунем ки ози нарх дар треугольник омада истаем ва агар ки ҳам давом куна 1 2 3 4 5 ва баъдан метавонад ки нарх боло баравад ё ин ки вопшон дар ин нуқтаи чорум бияйн росто боло баравад нарх. Чӣ хеле ки дидестен мо анализ кардагем аллакай чилане ки ёра как бы ма хиёл мекунем ки дар бисёриҳои чизо дар кор нестанд ва хубтараш ки рӯи просто бахарем далгосрочный монем беста. Чӣ хеле ки мебинем эфириума қариб ки фоиданокиш 80% 200%, то есть 2000 плюс мешавем агар ки мо бихарем вақте ки нархи пешинаша ринок дайро кунад. барои ҳам қадар мо эфириум мехарем дар $25 дига ва остальные боқимондаи, то есть дар $20 эфириум мехарем ва дар боқимондаи $30 дигаш сетаи дига мехарем дига криптовалюто медурем дар ринок. ва инҷа интихоб мекунем $20 дига дар эфириум мехарем ва купит все аллакай харидем $20 дига ва дар шоти мо монд $30 дига бё сет криптовалютаи дига мехарем. интихоб мекунем мо дафъаи гузашта касое ки дар хотиртон бошанд
метавонед тамошо кунед видеоро мо кадом криптовалютаро харидагем. Ва шиба доги харидагӣ бидем биткоин ва эфириум. Боз мебинем ки криптовалютаи дига чӣ интихоб мекунем. Адар нарх яъне ки касои намедонанд ай криптовалютаи Polygon ай, яъне ки ада Polygon ба монанди Binance ҳам хеле биржа мудофиаи гузаштаи харидагӣ дорем, дар борааш гуфтагӣ будем. Метавонед рои тамошо кунед видеоро. Ва ҳозир мебинем ки нархи Polygon ҳам ғалтидагӣ ай $3, нархш ҳозир 88 цент ва ҳозир айни хариданаш ай қариб ки 3 баробар фоида метавонед мехарен. Нигоҳ кунед ки ринг чӣ хел омадагӣ ай, поён омадагӣ ай, ҳозир дар нуқтаи минимали нуқта ай ду калон мекунем. Мебинем ки даже дар уровни сопротивлени сахт дора, қатъи намеоинад. Чӣ хеле ки мебинед дар инами рост уровни сопротивлени дора. Ва ҳамин ҳисоб метавонем ки илаби интихоб кунем как нуқтаи хариши эфир. Ва окей, мо меовем эфириума дар инҷа, то есть адаро меовем ва харид мекунем ада. $10 дига дар биёин ада мехарем ва $10 дига шуда бо ду криптовалютаи дига. Окей, адаро харидем. Чӣ хеле гуфтем дар инҷа уровни сахти сопротивление дорем. Чӣ хеле ки мебинед инҷа вряд ли мезгардонад ки агар вақте ки гузашт метавонад ки нархш поён рава ва ҳеҷ гуна мекунам, мо бо мехарем бештар вақте ки поён рафт. Бояд тай дигараш криптовалютаи Gala, яъне ки токенҳои Gala. Нигоҳ кунед ки ай $8, то есть 0.8 цент шудагӣ буд, ҳозир омадагӣ 0 цент. Барои қадар дар $10 дига Gala мехарем ва интизор мешавем болоравии Gala. Купид мекунем дар $10 дига Gala. Ва окей, Gala-ро мехаридем ва ҳозир интихоб мекунем як криптовалютаи дигар. Криптовалютаи Matic адаш кардан Matic Polygon хато кардем ва нигоҳ кунем ки нархи Matic дар нуқтаи қариб ки 3 дигам ҳозир 1.5 шудагӣ, яъне қариб 50% ки кати мо мехаремаш. Ва биёин яке бора илон мехарем дар $10 дига ва ба ҳамин ирӯз яъне ки 100% мекунем. Чанд қасоне ки мондагӣ харидем. Окей, чӣ хеле ки дидем мо дар $100 5 та криптовалюта харидем. Барои чи ҳама бисёртар биткоин харидем? Барои ин қадар мо бештар биткоин харидем ки яъне ки волатилити ринок бештар биткоин зависит мекунад. Ва метавонед шуморо бинед, ҳамин интихоб кунед криптовалютаи худтона. Метавонед касое ки мехоҳанд бихаранд криптовалюта сар кор бигиранд, метавонед ки дар мо нависен курс дорем дар бораи криптовалюта, курса дастрас кунем, ҳамаша ёд метиҳем. Метавонед ки Тоҷикистон худтонам бихаранд, регистратсия кунед дар инами биржае ки мо сар кор мегирем, Binance. Метавонед худтонам регистратсия кунед, яъне ки бихарем бифурӯшем самостоятельно. Моҳи дига интизор шудем видеои ҳамин видеоро бо криптовалюта мехарем мепартоем ва дар охири моҳ нишон метиҳем ки то есть дар охири сол чӣ қадар фоида дидем. Ай яъне ки 15000 сомон бопушам чанд қадар фоида дидем, чанд қадар зарар дидем. Ва метавонед дигар видеои моро дар канал бинед, дастгирӣ кунед, лайк монед ва ба дӯстотон равон кунед ки то ки ваёрам фаҳманд ки Тоҷикистон метавонам ваёрам криптовалюта бихарам ва яъне ки пули худшона зиёд кунам.